ассалому алайкум дӯстон ва подписчикон азиз, дар навори имрӯза барои шумоён якчанд сар молҳои фурӯшӣ пешниҳод мекунем. Подписчикон азиз, обязательно видеоро ки то охир шуд тамошо кунтон, яктиги лайкҳои зер кунтон, агар меҳмон боштон обязательно каналга подписатсия кунтон. буқачаи якуми мо буқачаи гибридai 80% сементал дӯстон азиз. чизе ки гибрид шудагӣ намедонам, лекин точно сементал гибридai неки буқачаи бениҳоят буқачаи аҷоибе барои мол кардан беҳтарин молай дӯстон азиз. синни солаш 6 моҳа. масъалаи нарху навош 11500 сомонӣ боз камутун муомила дорад дӯстон азиз. ин буд моли якум. ин моли дуюм буқачаи герефорд. ин синни солаш 5 моҳа дӯстон азиз. хурду хӯрок саломатиш беҳтарин буқача, айни ҳол ягон хел камбудиш нест, барои мол кардан беҳтарин молай дӯстон азиз. кадомтон харидори аниқ бошад, дар поён экран номро соҳибаш занг зада бемалол савдо карда гирифтон мешавад. адресо хуҷанд ноҳиба боҷон гафуров. масъалаи нарху навош 11500 сомонӣ. инам боз муомилаш ҳай. сеюм моли мо чистагам буқачаи 4 пиёстри моли ферма дӯстон азиз. даже гошашам печатошам ҳай. кадомтон дарко бошад марамад. инам синни солаш 5 моҳа. хурду хӯрок саломатиши зур. буқачаи айни ҳол ягон хел камбудиш нест. чистагам моли ферма дӯстон азиз. 5 моҳа. нарху навош дӯстон азиз 10500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. подписчикон азиз, кадомаш маъқул шавад, ҳамашам арзон мешавад. подписчикон азиз, чорум моли мо буқачаи швед тозаш дӯстон азиз. буқачаи бомба барои мол кардан беҳтарин молай. синни солаш инам 5 моҳа. хурду хӯрок саломатии зур. айни ҳол ягон хел камбудиш нест, барои мол кардан беҳтарин молай дӯстон азиз. масъалаи нарху навош 9500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. масъалаи дастафкаш территорияи хуҷанд ройгонай. дигар тарафҳо қати клиент ҳамсоҳибашро ташкил карда мешавад дӯстон азиз. подписчикон азиз, панҷум моли мо буқачаи айширский сементал гибридai, лекин чиста порода айширский омдига. синни солаш 3 моҳаш диги ягонта молба хуш карда калон кунтона мешавад. худаш самостоятельно авход мехӯрад мол дӯстон азиз. масъалаи нарху навош 9500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. шашум моли мо буқачаи карпат. ина синни солаш инам 4.5 моҳа шудагӣ бениҳоят моли аҷоибе барои мол кардан беҳтарин молай дӯстон азиз. касоне ки харидори аниқ бошанд марамад дӯстон азиз. масъалаи нарху навои мо 8500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. подписчикон азиз, кадом моле ки вибират кардед ҳамаш арзон мешавад дӯстон азиз. савдо карда гиритон. подписчикон азиз, охирум моли мо буқачаи сементал. инам гибридai, хурду хӯрок саломатии зур. айни ҳол ягон хел камбудиш нест, барои мол кардан беҳтарин молай дӯстон азиз. синни солаш 2 моҳа, мумкин 3 моҳаам рафтоз дӯстон азиз. ҳама намуди авқотҳо мехӯрад. масъалаи нарху навош 6200 сомонӣ боз камутун муомила дорад. марамад.